Ассалому алейкум, дӯстони азизи ман. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, одамо массова ширкати атомӣ кор омадистанд ва чӣ хеле ки ман гуфтум ба наздикӣ офисаш дар душанбе кушода мешавад, тайёриҳо сахт рафтеста ва касоне ки мехоҳӣ айҳози дар командаи мо кор кунед, марҳамат бинависед. Кор беҳад осон аст. Хариди ҳатмӣ надорад, сразу мо шуморо бигем ки харид кунем. Харидам метавонед баъд 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ, хулоса дар 6 моҳ як бор харид мекунед ва дар оҷа продуксияҳои ҳалолай ҳамаш сертификат дора ва шумо дар ин ширкат аз ваниҳо ҳеҷ вақт намеғалтед. Метавонед 6 моҳ истироҳат кунед, баъд биёед кортона анҷом диҳед. Касе ки мехоҳад ҳамкорӣ кардан, рақамҳои мо дар рӯи экрана бинависед, ҳама кора хушрӯ мо шумо дар мефаҳмонем. расходи зиёд ин ширкат надорад ки шумо зарар бинен, маҷбурӣ бор харен. моҳуш қати бор харидан дар кор нест. Дар 6 моҳ як бор. мумкин ки бигӯед ки чӣ хапай хусусият мо ойлик мегирем вақте харид намекунем. дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ширкатое ки дар Россия ҳастанд, одамои мардакора мисол мегирем, дар Россия кори вазбин мекунанд, ойлики кам мегиранд. Не ки дар давлатҳои пешрафта аз ҷумла Европа, Америка, мисол Корея, иҷоҳода мисол кори камтар мекунӣ, маблағи зиёдтар мегирӣ, ба хотире ки вай давлатҳо пешрафтагиан одама бисёр азоб наметиҳанд. яъне ки ба ивази кори кам шумо метавонед ки маблағи нағз дарёфт кунед барои пешравии коршон ва ё ҳамин корҳоро ба роҳ мондагианд ки ҳавасмандӣ кунанд то харидорошон зиёд шавад. ба ҳамин хотир намояндагиҳои худшона дар давлатҳои мо мекушоянд ва беҳад имтиёзҳои хуб, маошҳои хуб барои мо тайёр кардагианд ки мо дар оянда мисол ширкати вайёра бороша бихарем, дигарода тавсия диҳем. ба ҳамин хотир аллакай занои тоҷик ойликошона гирифтесиянд, духтаро бидроен, номерода бинависен, регистратсия шавед, кора омӯзед, баъдан кора сар кунед. ман боварӣ дорам ки шумо пушаймон намешед, чунки расходи зиёд чӣ хеле ки гуфтум надора ва вақти зиёдам намегирад. ассалому алейкум, дӯстони азиз. ҳаматона бо наврӯз, омади баҳор табрик мекунам. умри дароз, хушбахтӣ, ҳамин вақт бояд занг зананд. карочи ҳама орзу умедо, карочи ин сол баҳори бо баракат шавад. зиндагии ҳар яктатон дар баракат биёра. чӣ орзу дорен ҳамаш амалӣ шавад. ва дар ҳамин табрикоти хушрӯм бо маҷбурам як гапи безеб бигӯм. дӯсто, рости гап видеои занака дига ма дар оин накунем. дидум ма видеои занака дар болош суратомон бу суратора 2 бор алиш кардан ба хотире ки тамошобин зиёд шавад. ман биромадам навистам фейсбукда ки агар ай барои аллоҳ боша, ай барои дига чӣ боша, пас чӣ дар кор 2 бор шумо мисол мо занакора реклама кардестем, мо шуморо видео кардем, дар бора гап задем бидуни сурат, барое ки ман ҳақ надорум сурати як каси бегонара бимонам. мо сурати ӯ занака намондем. мо агар пиар мехостем, духтаро 8 серия видеои умедара мебировардем, пиар мешид мода. не ки мо мисол як бор хай касе мара мешноса медона ва ин занак навистае ки короче шод шумо бахшиш напурсен, дар каналтон видео кунем, бахшиш пурсен, ба ман суратотона мегирам. ман гуфтум ки тиртон хато хурд. ман ои тоифае нестим ки гапе ки гуфтум бахшиш ҳеҷ вақт намепурсам. барои чӣ ман бахшиш пурсам ки сурати мара гирен? илтимос ман видео кунам, вай занак мехостае ки ман бахшиш пурсам дар каналот парто ба ман суратитра мегирам. ака нигоҳ кунед, бадлавзии ман, либоспӯшии ман, безеб фикр накарда гап задании ман ба ҳамин сари либосу ба ҳамин контентам мезеба. барое ки воқеан дар инҷа чизое ҳаст ки ҳеҷ када дар кор нест. мисол просто спонтанно гуфти чӣ, не ки ба сари либоси ваё, ба контенти ваё ки дар бораи динай, дар бораи омӯзиш, дар бораи меҳрубон будан туда суда, не ки бо дар баробари ҳамин кина, адоват, бадбинӣ. дар видеошонам гуфтанд ки манам мебахшам, шумо дар ҷаҳаннам бисӯзе, ман тамошо мекунам. гарчанде ки ҳама медонанд ки худованд бахшандаву меҳрубон аст. ин одамое ки ин қадар нисбати якдигарашон бадӣ кардагианд, бахшидагианд якдигаришона мисол, не ки ино ҳамин одам ҳастанд ки дар вуҷудшон мисол бадия бояд ту бисӯзию тамошо кунад, бия хуб чи ту сӯхтӣ. барое ки мара ҳарчи гуфтӣ. фақат ман шуморо як чӣ мегӯм, дӯстони азиз, ки чӣ ман сухан мегӯм, чӣ дигаро
шумо бояд ба калаи худтон фикр кунед. ҳамун шоиро солои Николай бефоида нафтам буданд ки воизон кинҷилвар бар меҳробу минбар мекунанд, короче усу мераванд дига кор мекунанд. мо ягҷо медонем дар зиндагӣ дига одам чия, мо фақат экранда мебинем, экран дар шумо моро мебинем, мумкин ки дар зиндагӣ мо дига хе бошем. барои ҳамин ихтиёр дар дасти шумо, як кор мекунед намекунед, аймо реклама кардан, аймо реклама кардан ихтиёр дар дасти шумо, худтон медонед. агар кор хеле ки гуфтум барои худтон, дар назари худтон ҳалол боша, фиреб накунед, дурӯғ нагӯед, марҳамат давом кунед. Не ки шумо агар дидаву дониста одаморо фиреб кардастед, маълуме ки шумо дурӯғ гуфтастед, кортон ҳаромай. Короче ана барои ми дӯстони азиз мерем наврӯзӣ видео мекунем, мепартомтуна. ана беҳад ҳавои хушрӯкат ирӯз. гапа зиёд намекунам. наврӯзтон муборак дӯстони азиз. як бори дигар ҳаматонда саломатӣ, хушбахтӣ хоҳонам. касе чизе фикре дора? ман чӣ гуфтанӣ, ман уже ёд гирифтам духтаро, ман уже ёд гирифтам. комментариҳо дар рассмотрения монда, гарчанде ки на 7 сол қариб меша мо видео мекунем, 7 сол қариб комментариҳои ма ягон вақт дар рассмотрения набуд, барое ки ман нағз намедидам ки системаи диктатура қатъи кор кунам. мақсад гапи ма, кори ма не ки ман дидам ҳама комментариҳошон дар авай мондагиай, комментариҳое ки любой кас наменависанд, даже ҳамин занда комментариҳои бисёр оиде ки мисол чихел шумо дар бораи дин гап мезанед, бо дар бораи бадбинӣ, кина, адоват мисол ташвиқот кардасте ки ман намебахшум, ман мекушум, ман мемонам, ту бисӯз ман тамошо мекунам. ана хеле резко удалит мешаванд, мадират резко удалит мекунад ва ман ҳамин нав комментариҳомо дар рассмотрения мондум. Так что бефоида дига ҷо наканен, ҳарчи нанависен. Да уже ман ёд гирифтам ки чӣ дар кор ҳама вақт масалан воля додам ки ҳар кас ҳарчи менависад, значит ин хел буда система, фақат таърифа мондан дар кор буда. аи сипас дига фақат таърифу галочка мегиранд, мепроянд, танқидҳо мераванд паси парда ва мо аз беҳтаринҳо мешавем дар назари шумо. дӯстони азиз, бисёр гап задам, ҳаматонда хайр кард. тамошо бино борони баҳорӣ, нигоҳ кунед. борони саршилна самон гели. Пага наврӯзай. Деки пагара прогноза зуран. ҳаво бод ҳавош 100%. ирӯза шадам хали борон тақдим мекунад. вай! дӯстони азиз, иҷо омадам паплингирӣ. 1 метр мада дар кора ки дилафрӯз як кофточка бисӯза. Акна мешава ки 1 метр хари, ҳамин 3 метраш 50 сум будай. Ба ҳамин 3 метрша хай гирифтам духтаро. ана ва як кофточка фаври духтарам дар кор буд. чакан уже намепӯшам. гуфт баъд ҷои чакано омадам, чӣ хеле гуфтам ки наврӯзӣ ҳамун номаш тоқи патия бояд тоқи дошта бошӣ. ята барои худ нест размер бовар мекунед. размери ма вабча тоқи нест. хулоса хай кофтем ёфтем ая ҷо ҳамун вайда навистам. намешава ки ҳам тоқира накунанд биёяни вай тоқи патия ҳатмӣ. короче туда-суда хай байна ята дилафрӯз да гирифтем, ята худ монда ҳамин тоқиҳо 10 сум 20 сум мешидем. мекофтам мумкин хушрӯтар аёстум ёфтам аҷои тоқиҳои арӯсӣ, тоқи калона гуфтам барои арӯзӣ бо. не ки чакано хушрӯ духтаро, чакан набудан ё попурӣ будан. чакан қимматай духтаро, барои ки дасту меҳнати дастӣ қимматтарай, ай ё попуран арзонтарай. анами 180 сар мешидай, не 140 сум гуфтак сар мешавад то хай 300-400 сум. не ки хушрӯ фори дагма ярки цветои хушрӯ. борона бинед, тамошо бино. ман ромадам тоқа гирифтам, борон. айҷа чиқа мерафта бошем. ирӯз 100% борон айбтум. овоз шавед. да-да-дан, браво бин. тафтар тамаҷо. сиёмада уже стенди наврӯзӣ. анаҳа. беҳад хушрӯ. омадам сиёмад. хай корбон дида чӣ гирифтам. ҳамин ранги зард хушрӯ амҷада видеоро хушрӯ мекунам, вообще-то манзараро хушрӯ мекунам. барои ҳамин дизайн да сочетание цветов это важно. бино ин буду ҳаво чӣ хеле тағйир меёбад. 1 минут
نگاه کنه چه هوا اگه چه بود سهری در کاروان ولی علاقه هوا صاف شده است رنگی دیلای آدمایی که صافه هوا صاف شده است انا دوستانی جون طرف خانه میرم شرف ده یاد چی بگیرم بودم شرف پلیزیس میارزنید برای که بعدی بارون هوا یخه